14 августи соли 2022 тахминан соати 23:30 ронандаи автомошинаи тамғаи Toyota Camry Гулиямов Мероҷиддин Зокирович соли таваллудаш 1998 сокини ноҳияи Рӯдакӣ ҳангоми ҳаракат аз самти шаҳри Душанбе ба самти шаҳри Ҳисор дар ҳудуди деҳаи Меҳробод бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин накарда Шаҳрванд Расул ва манеҷа Ҷамшид Она соли таваллудаш 1995 сокини шаҳри мазкурро ба ҳамроҳи фарзандони хурдсолаш Хуҷаев Абдусалим Муродалиевич соли таваллудаш 2017 ва Хуҷаев Абдулло Муродалиевич соли таваллудаш 2022 пахш намудааст. Мутаассифона дар натиҷаи ин ҳодисаи нохуш Расулов ва манеҷа Ҷамшид Она ҷароҳати гуногуни ҷисмонӣ бардошта дар ҷойи ҳодиса ва фарзандони ноболиғааш дар беморхона ба ҳалокат расиданд.